вақтеш расид ки аллоҳ субҳонаҳу таоло ҳазрати мусоро бо қавмаш иҷозат дод ки бирен ин давлати муқаддаса байтулмақдиса ки дар ерусалим қарор дорад, шаҳри арриҳа инҳоро масалан озод кунем. Дар инҷа дар шаҳри арриҳат зиндагӣ мекарданд фазареттиҳан, хиттиян, ҳиттиян будиянд, чӣ будиянд, хулоса ҳаминҳо да қайқа масалан дар ҳаминҷа зиндагӣ мекарданд. Бисёр як ҷасади танаи бузбала дошта буданд, хеле бигем мускулист буданд, бигем да бузбала буданд, паҳлавон буданд, хеле ката одам буданд, дар онҷо зиндагӣ мекарданд. Бисёр бераҳм буданд, инҳо мега мезаданд, одаморо ғам медоданд, хулоса ҳеч кара гарда намедоданд. Баъдан мега ҳазрати Мусо мега масалан фарзандои Исроила мега ҷамъ кард, мега ҳамаша ҷамъоварӣ кард, 12 бигем отряд кард, бигем ҳамин одаморо ҳам хитбай кард. Дар ҳар якташ бигем якта вали насай ку мисол 12 отряд дорӣ, ҳар отряд 12 одамач хеле рота бигем, баъд командири ҳамо взводай чи ҳам хеле мемонӣ, ҳам хеле бигем тайёр кард ҳазрати Мусо. ҳамашон тайёр кард. Роӣ кард разведчикоро роӣ кард. Ку гуфт бирем бисанҷем бинем, гуфт чӣ гапай уҷа? Ку чхелай чӣ гапай обстановкаро бифаҳмем, гуфт ки штоби мо бирем асаб бидроем бизанем асад озод кунем. Ҷаро бирем инёро роӣ кардан. Дар байни ҳамин 12 одам мега ду бигем саҳобаи бобаварира буд мега. Мега якш Нюша ибн Нун, дигариш Калиб ибн Фар буд, чӣ буд хулоса номашон беҳад қилай. Ҳамин дута мега одами бовариш буд мега дар ҳамин байн мега. Ду бигем вайш буд, айташ ҷиянаш буд. Мега баъдани 12 нафараро ҳазрати Мусо равон кард ба ин шаҳра мега. Гуфт бирем бифаҳмем, гуфт чанд одаманд, чхелиянд, инҳо чӣ доранд, дарвозашон да кияй уҷа киёро нигоҳ мекунанд. Хулоса инҳо мега рафтанд, мега як муддате мега дар ҳамун ҷо истоданд, мега нигоҳ карданд чӣ гапай чӣ гап нест. Мега вақте ки диданд мега инҳо мега тарсиданд, мега диданд инҳо ҳар яктае ки охи қад 2 метр 3 метр ҳар як бузбалае охи ки инҳо дар ҳайрат тааҷҷуд монданд. Гуфтанд мо наметавонем муқобили инҳо мубориза бурда, чӣ кор кунем? мо гуфтанд ки хаб мекунем, ҳичи намегем, мерем. Гуфт мерем аз ҳазрати Мусоро мепурсем. Гуфт ҳазрати Мусо чизе бигамона, совет мегирем ҳазрати Мусо ки чӣ кор кунем? масалан инҳо инқадари анози ёро бигем, ин фарзандои Исроил ҳама метарсанд, ҳама отказ мекунад, ҳеч кара намерава ҷанг, чӣ хе кунем? Гуфт бо нарен, гуфт бигем мақсад ҳамо отрядотона ки мисол ҳамин одаморо мо дидем дар онҷа, баъд хулоса вай мекунанд ки ақибнишинӣ мекунанд. хулоса инҳо рафтанд, тоқат карда натонистанд, нақапиданд, гапшонда наистоданд, меган дар мо отрядои чон ки мисол мо ҷоинам хеле одаморо дидем, хулоса наметавонем муқобили ва ҷанг карда, намешавад муқобили ва ё мубориза бурда, ва ё ба қувватанд. мега ё рафтанд, мега разведчико мега гуфтанд, тарсонданд мега халқи чона ки мисол ҷо одамое ҳастанд ки мо бо муқобилат карда наметавонем, ва ё ба қувватанд, ва великананд, мега ҳариятанд, мега ки хулоса ҳама тарсиданд. мега дигар рӯз шид, мега ҳазрати Мусои қавма ҷамъ кард, мега ҳамашона мега ҷамъ кард, гуфт шона ки мисол мардум, охи шуморо мега Аллоҳ субҳонаҳу таоло моро мега наҷот дод аз Фиръавн. шумо чӣ метавонед? ҳазрати Мусо мехост ки инҳоро масалан дилшона гарм кунад, бигашона ки мисол Аллоҳ бо мо гуфтесаашона, мисол шумо натарсед, масалан фақат период бирем бизанем, масалан бояд ин замини муқаддаса мо холӣ кунем, ай кофиру мисол чим чизо мисол ёро бояд мо холӣ кунем, ҷаро бояд бигирем. ҳамин ин хеле мисол ҳазрати Мусо дар дилшон бигем як вая дохтеста буд, мисол гуфтеста буд, чунки натарсен, имон биёрем, мисол бирем бизанем, мақсад ақибнишинӣ накунем. хулоса фаҳмидем? ҳазрати Мусо ёро фаҳмон, гуфта эй фарзандои Исроил, гуфт шумо гуфт местен сабр мекунем ки инҳо ай замини хичон Аллоҳ масалан ай замини хичон бубураям, биравам ба мо бурем бидурем. Аллоҳ ин замини муқаддаса барои мо додагия, бояд моро гуфтагия ки мо ин замина бигирем, озод кунем. охи масалан трус нашен, натарсен, ё бихезем бирем, гуфт мисол мезанем мегирем, ё чӣ меган? Не мо намерем, мега мо метарсем, воро мо дидем, мега ва ё калон одаман, мо зур мо намереса бо ҳамун племяни киш Юша и Калиб ду кас буданд, ай худо метарсиданд, бо ҳазрати Мусо буданд. инҳоро гаштанд, чӣ гуфтанд? Гуфтанд ки эй мардум, биё мерем, нагла медуроем, дар медуроем, ва ё аҷдад надорад ин чира, мерем медуроем, мезанем, мақсад муқобилат нишон метем, ва ё метарсанд, мо иншааллоҳ мақсад победид мекунем. инҳо ин хе гуфтанд. ака ҳамун Юша и Калиб мега фаҳмондаеста буданд, гуфтаеста буданд, инҳо не ба калла намегирифтанд. баъдан чӣ гуфтанд? ака нигоҳ ҳазрати Мусо чиза интизор набуд аз и қавмаш бигем, ай қавми тарсончакаш. чӣ гуфтанд? гуфтанд ки ҳазрати Мусоро гуфтанд ки бира худут қати Аллоҳут ҷанг кунен, инҳоро бубурорен, мо мешинем тамошо мекунем, биромадан ба мо меоем. субҳаналлоҳи гапаби суханаби
Юшаи Калиб мега аз гизалагира, аз сухани инҳора мега либосҳои худшонро мега дарондан, мега амхе гизалагӣ кадан, мега гизалаи шидан, мега ки ҳазрати Мусо хати бародараш Ҳорун мега дарҳол мега дар саҷда афтидан назди Аллоҳ мақсад дуо кардастанд ки Аллоҳ субҳанаҳу таоло болои инҳо мақсад ғазаби худша ғазаби сахт накунада. бинем бародари азиз, суханои чӣ вай мекарданда, чӣ суханои сахт заданд, чӣ хел будан, мисол метарзиданд. Ака дальше чӣ шидагиай бисёр интересно иншоаллоh ждать серияи дига да поделиться.